Дӯстмуроджон, гӯш кун, бародари азиз, инами кул инами бародарои ғариб мебинед, акаи Муҳаммадӣ ва Саидалӣ, он бояд дига пеш дай. Кулли анами бародаро, ки дар муҳоҷират, дар шаҳри Сергеев Посад ҳастанд, омадани хита, омадани бобои Мергана мо бесаброна интизорем. Бародари азиз, ҳарчи зудтар метонӣ, мисол, ина бо ин як бародари дига, ҳарчи зудтар метонӣ, тарафи Москва сафар кунӣ, барое ки гуфтанд, ки чунин сабт аст дар мактуби дилҳо: яке аз 100 шавад маҳбубу дилхоҳ. Кулли бародаро омадани хита бесаброна интизоранд. Бачаоча, кӯшиш ку, ҳадака ку, бои Мерганам каша ку, бигире, биёед. Худо хоҳад, мо иҷо интизорем шуморо. Беҳбудиҳои нав ба нав, бо худо хоҳад, съёмкаҳои нав ба нав бо мо дастгирӣ мекунем туна. Ҳоҷӣ, зинда бошӣ, тез биё. Бо лайк мемонанд, чайнал Ютуби шуморо бо лайкҳои худ дастгирӣ мекунанд. Салому алайкум, бобои эшон, бобои эшони кулула, зинда бошӣ, сарбаланд бошӣ. Албатта, ҳазор раҳмат мегӯям ман шумода барои даъватотон, барои хизматотон. Чанд боре ки мерам, иншоалло, ки дуюм бор, сеюм боре ки мерам, пешвозу мегиред. Ҳазор ҳазор раҳмат, зинда бошанд. Акаи Муҳаммадӣ, ака, ростига ба пеш дидагӣ нестем. Иншоалло, ки Худо насиб кана, мерем, ай пеш во мехӯрем бо оҷо бародаро бисёран. Иншоалло, ки суҳбати бародарона, як суҳбати тоҷикона мекунем. Иншоалло, дидори ҳамдигарро мебинем. Худо нигаҳбонтон. Ва дар охир, касоне ки граница мегзаранд, ман ширкати Муҳиддина рақамошо мемонам барои гузаштани граница. Иам барои бародарои ғариб. Ай бародаро, сарбаланду хонобод бошед, Худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ман миннатдорам ай шумо. Зинда бошед. Дӯстони азиз, ширкати Муҳиддин, адрес метро Водный стадион. Касоне ки мехоҳанд, ки граница гузаранд, марҳамат, дар ҳамин рақамҳо занг зананд.